Ақаллан канворша кор кунем, ина пуштшида. Ба ҳазур. Апа, рӯзнома намехарем? Як мушкилии асосӣ ана ҳамин аст. Дарди мардумро гуфта наметавонанд. Апа, рӯзнома намегирем? О, ҳаст, будак нест. Намегирем? Мутаассифона, дорем мо журналистои тасодуфӣ дар соҳаро. Ина, ака, пул ки надошта бошӣ. Бо дипломи дигар соҳаҳо вориди журналистика шаванд. Чӣ лозим умуман факултаи журналистика? Баъзе чизое ҳаст, ки дар интернет нест. Охи, намегирем? Барои чӣ имрӯз хонандаи мо газета намехонад? Хондани боб нест. Кадом мавзӯш маҳбул шуда? Найрангҳои зани дуюм. Найрангҳои зани дуюм. Чанд даҳ солаи дигар ҳамагӣ матбуот умр дорад. Хуб, апа, имрӯз савдо чӣ хел? Салом, бинандаи арҷуманд! Мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки солҳои охир мардум аз харидану хондани рӯзнома фарсахҳо дур шуданд. Бархе соҳибназарон дур шудани мардумро аз хондани рӯзномаву маҷалла фоҷиа медонанд. Баъзеҳо масъалаи молиявиро пеш меоранд ва иддаи дигар набудани маводи хондани бобро. Умуман, дар ин замина дидгоҳҳо мухталифанд. Сабаби аслии камтаваҷҷӯҳ шудани мардум аз рӯзномахонӣ дар чист? То пайдоиши телевизиону радио рӯзнома ягона василаи хабаррасонӣ ба шумор мерафт. Бо вуҷуди пешрафтҳои технологӣ, ҳоло ҳам дар тамоми дунё рӯзнома миёни дигар васоити ахбори омма маъруфтар аст. Бино ба гуфтаи соҳибназарон, дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз коргари оддӣ саркарда то болотарин мансабдор рӯзи худро аз хондани рӯзнома оғоз мекунанд. Аммо аз мушоҳидаҳо бармеояд, ки дар кишвари мо сатҳи рӯзномахонӣ ба таври бесобиқа коҳиш ёфтааст. Дар ҳоле ки Тоҷикистон дар қатори давлатҳои рӯ ба тараққӣ қарор дорад, пас чаро оддитарин соҳае, ки зиёда аз 100 сол дар хизмати мардум аст, дар солҳои охир рӯ ба таназзул овардааст? Дар ҳамин замина муҳаққиқон ва устодони журналистика низ дур будани мардумро аз рӯзномахонӣ гуногун шарҳ медиҳанд. Бино ба гуфтаи коршиносони соҳа, бархе рӯзномаҳое, ки обунавиянд, то андозаи якранг мавод омода менамоянд. Аз сӯи дигар, дер расидани рӯзнома ба дасти обуначиён, дар аксар вақт хабарҳои он хусусияти кӯҳнашавиро мегиранд. Аз ин ҷост, ки барои хонандагон ин гуна рӯзномаҳо чандон ҷолиб нест ва онҳоро ҷалб карда ҳам наметавонад. Дар гузаштаи начандон дур, агар мо чанд даҳ сола пеш назар афканем, интихоб маҳдуд буд, ниҳоят ба он сатҳу дараҷае, ки дар ихтиёри омма танҳо чанд рӯзнома, радио ва телевизион қарор дошт. Аммо имрӯз ин интихоб ниҳоят васеъ гашт. Воқеан ҳам, имрӯз таваҷҷӯҳ нисбати ҳам рӯзномаҳо ва ҳам мутолиаи онҳо коста гардида истодааст ва тӯли чанд соли охир як мушкилии асосӣ ана ҳамин аст: матлаб ё ин ки камхонанда гардидани рӯзномаҳо. Имрӯз бо як мушкилиам гарчанде рӯи чоп биёянд, ман дар назар дорам шароити ҷаҳонишавиро ва шавқу завқи аудиторияи имрӯзаро, ки имконият хеле зиёд доранд, чунки онҳо бештар талош менамоянд. Насли ҷавонро агар мо ба инобат гирем, онҳо бештар талош менамоянд, ки аз шакли электронии онҳо истифода баранд. Ба фарқ аз ҳамкасбони болозикр, ҳамсӯҳбатони дигарамон дар мавриди дур будани мардум аз рӯзномахонӣ фикри дигар доранд. Зеро ба қавли онҳо, хонандаи имрӯз закӣ аст ва ҷалб карданашон ба рӯзномахонӣ хеле мушкил мебошад ва мутмаинанд, ки то кунун рӯзномахонҳо вуҷуд доранд, вале ангуштшуморанд. Дигаре бошад, шакл гирифтани чунин равандро марбути бисёр кишварҳо медонанд. Мутаассифона, имрӯз бисёр мавзӯи доғам гӯем, хато намекунем. Барои хонандаи имрӯзро ҷалб кардан бояд, ки мо беҳтарин маводро омода кунем, яъне ки дар саргаҳи иттилоот бояд қарор дошта бошем. Хонандаи имрӯз бисёр закӣ аст. Имрӯз, ки асри иттилоот аст, мардум тамоми хабару гузориш, филмҳо, беҳтарин барномаҳоро метавонанд аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ бубинанд ва мутаассифона, каме ба кори матбуот ин латма зад, латма зад. Ин як раванде ҳаст, ки на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамомии, дар куллияи ҷаҳон ҳукмрон аст. Чанд сол пеш дар Амрико будам ва дар ҳамон ҷо ҳам тиражҳои Ню Йорк Таймс, Вашингтон Пост хеле афтода буданд. Аз газета то газета роҳ аст. Ман сабабро дар чӣ мебинам? Масалан, дар мо ҳаст газетаҳое, ки бо тиражҳои бузург мебароянд ва аслан ба мардум наздик намешаванд, бо мардум ҳамкорӣ намекунанд, дарди мардумро гуфта наметавонанд, аз мардум фосила мегиранд. Дар садсолагии матбуот Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сареҳатан гуфта буд, ки газета ин оинаи ҷамъият ва чашму гӯши ҳукумат аст. Вақте ки мо ба проблемаҳои мардум наздик мешавем ва, масалан, дигару дигарро даст мезанем, газетаро мехонанд. Агарчи мавзӯи барномаи мо камтаваҷҷӯҳ шудани мардум аз рӯзномахонест, вале зарур медонем, ки дар самти омода намудани журналистони ҷавон ва камбуд будани рӯзноманигорон чанд ҳарфе гуфта бошем. Зеро ба андешаи таҳлилгарон, яке аз омилҳое, ки имрӯз таваҷҷӯҳи мардумро аз рӯзнома дур кардааст, ин норасоӣ ва набудани журналистони ҳирфаӣ дар расонаҳо мебошад, чунки бо навиштани матолиби камарзиш хонандагонро аз рӯзнома дур мекунанд ва ё кардаанд. Албатта, на танҳо розӣ мешавам, балки тасдиқ низ мекунам, ки воқеан ҳам, гарчанде ки фикру андешаҳои ҳам, хуб, баъзан журналистонам ин чиза мегӯянд, баъзан устодонам ин чиза мегӯянд, ки нафаре бояд бошад, ки эҷодкор бошад, вале ман албатта бо пофишорӣ ин чиза, хуб, таъкид кардан мехоҳам, ки воқеан ҳам журналист бояд журналисти касбӣ бошад. Журналисти касбӣ албатта аз он равзанае, ки ба мушкилиҳое, ки дар ҷомеаи мо, хуб, вуҷуд доранд, нигоҳ мекунад. Воқеан ҳам шахси эҷодгоре, ки аз кӯчаи журналистика гузаштагӣ нест, албатта муваффақ шуда наметавонад. Воқеан ҳам журналистони ҳирфаӣ дар мо хеле кам мондаанд, ангуштшуморанд. Ба мо меоянд, мо ба кор мегирем, барои таҷрибаомӯзӣ мегирем. Ман намегӯям куллан, ҳастанд албатта ҷавонҳое, ки оянда доранд, вале аксарият саводи кофӣ надоранд, бо журналистика ошноӣ надоранд. Яке аз сабабҳои, масалан, харидори кам доштани ё ин ки мутолиаи кам доштани рӯзнома ин набудани мутахассисони касбӣ дар самти журналистика мебошад. Масалан, нафароне, ки воқеан, масалан, журналистика, тадқиқоти журналистӣ гузаронанд, ба масъалаҳои ҷиддӣ ҷиддӣ дахл зананд. Барои ҳамин яке аз сабабҳояш шояд ҳамин бошад. Мутаассифона, дорем мо журналистои тасодуфӣ дар соҳаро ва бовар кунед, баъзеш ҳатто аз чӣ оғоз кардани навиштани хабарро наметавонанд. Пас чӣ гуна метавонад вай хонанда дошта бошад ва ё шунаванда ё бинанда? Мутаассифона, ман имрӯз Донишгоҳи милли, факултаи журналистикаро гунаҳгор карданӣ нестам, чун худ парвардаи ҳамин факулта ва ҳамин донишгоҳ ҳастам. Вале имрӯз гуноҳ дар сари чи аст? Ҷавонони мо аз болои худ кор намекунанд. Ба як хатми донишгоҳ ӯ наметавонад, ки журналисти ҳирфаӣ бошад. Қисме аз муҳаққиқон ба ин назаранд, ки ҳар нафаре агар завқи баланди рӯзноманигорӣ дошта бошад, метавонанд бо гузаштани бархе курсҳои кӯтоҳмуддат касби журналистикаро аз худ намоянд. Аммо гурӯҳи дигар мухолифи онанд, ки бо дипломи дигар соҳаҳо вориди журналистика шаванд. Ба фикри ман, барои журналистика, ҳарчанд ки касб аст, дар баробари касб буданаш як завқ, як қобилият ҳам ҳаст. Нафароне ҳастанд, ки воқеан завқ, қобилияти вай доранд, баланд доранд ва бо гузаштани якчанд курсҳо метавонанд аллакай чӣ кор кунанд, нависанд, таҳлил карда тонанд. Онҳоро ман, масалан, онҳо журналист гуфта наметавонам, журналисти касбӣ. Ва ман фикр мекунам, ки воқеан ҳам касе, ки эҷодкор ҳаст, вай журналист шуда наметавонад. Боз дигар нозукиҳои касбие ҳастанд, ки вай бояд аз ин чизо воқиф бошад. Агар шумо юриспруденсия ё ки қонунро сар то сар аз бар карда бошед ва аз ҳатто аз прокурори генералӣ ҳам бештар қонуну қоидаҳоро донед, то шумо ҳуҷҷати факултаи юристӣ надоред, шуморо ба ягон ниҳоди додситонӣ роҳ намедиҳанд. Дуруст аст, дуруст аст. Агар шумо 200 бор бештар иқтисодро донед, соҳаи бонкдориро донед, то шумо дипломи экономист, иқтисодчӣ ё ки бонкдорӣ надоред, шуморо ба ягон бонк кор намегиранд. Журналистикаи мо имрӯз мисли бозори Корвон аст. Ё ки бозори саховат. Ҳар нафари шиш фурӯхт, тоҷир аст, савдогар аст, касе намепурсад. Ана ҳамин бадбахтӣ ҳамин аст, ки журналистикаи мо имрӯз ба як бозори кул табдил ёфтааст. Он нафароне ки ҳозир ба ман далел меоранд, ки баъзе нафароне ҳастанд, ки журналист хубанд, дуруст аст, хубанд ва номҳои онҳоро мо метавонем биёварем, ки хубанд, журналистҳои беҳтаринанд. Вале агар боз факултаи журналистикаро мехонданд, инҳо боз хубтар мешуданд. Журналистикаро касбӣ бояд кард. Доим мо мегӯям, ки ба кор бояд бо дипломи журналист қабул кард. Ин мавқеи ман аст, позитсияи ман аст ва ман ҳеҷ гоҳ аз ин рӯ намегардам ва бовар дорам, ки ҳатман мардум сари ин гуфтаҳои мо бармегардад. Бубинед, дар тамоми дунё журналистонро ҳозир бо дипломи журналистӣ ба кор мегиранд. Агар чунин нест, пас чӣ лозим умуман факултаи журналистика? Хай, биёед барҳам медиҳем ва дар байни мардум меҷӯем, ки ки босавод аст, ки навишта метавонад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки яке аз самтҳои фаъол набудани журналистони ҷавон ин ҳамкорӣ накардани расонаҳо ба бахшҳои рӯзноманигории донишгоҳҳо мебошад. Аз сӯи дигар, устодони амалии соҳа шояд камтар ба рӯзноманигорони оянда дарс мегӯянд. Дигар ин ки завқу истеъдод низ барои як донишҷӯ шарти асосӣ мебошад. Вобаста ба завқ, вобаста ба истеъдоде, ҳунаре, ки дар вуҷуди худи ҳамон донишҷӯ аст, мо метавонем мутмаин бошем, ки то кадом андоза ӯ ба арсаҳо мерасад. Дар ҷавҳар вақте ки истеъдод набошад, ниҳоят мушкил аст, ки як нафарро дар журналистика омода сохт. Барои ҳаминам имрӯз факултет як андоза тасмимҳо гирифтааст, ки як қисмати дарсҳои донишҷӯёни мо дар телевизионҳо гузаранд, дар радио гузаранд, дар матбуот гузаранд. Ин кӯмаки дуҷониба мешавад. Дуруст аст, ки имрӯз мо бисёр донишмандони хуб дорем дар факултаи журналистика ва онҳо бо матбуот ҳам ҳамкорӣ мекунанд. Ва аммо имрӯз рӯзе расидааст, ки масалан дарсҳои амалӣ гузаранд. Масалан, намешавад, ки аз факултаи журналистикаи мо масалан панҷ нафар омада амалан дарс хонанд, масалан 6 моҳ дарс хонанд, ва ин басо бурди журналистикаи тоҷик мешавад. Дар ин самт мо мушкилӣ надорем. Албатта, бо воситаҳои ахбори оммаи кишварамон ҳамкориҳои хеле хуб ба роҳ монда шудааст тибқи шартнома ва пайваста но ба ҳаминам нигоҳ накарда, албатта, боз имкониятҳои хуби дигаре низ мо дорем. Яке аз мушкилиҳое, ки барои омода кардани журналистон дар факултет, ин аст, ки муносибати факултет бо расонаҳо кадом муносибат, муносибат дар ҳамкорӣ бо журналистоне, ки дар соҳа кор мекунанд, ҳамонҳоро чӣ кор кунем? Мо бояд дар факултет ҷалб кунем, ки ва ё дарсҳо гузаранд, дарсҳои амалӣ гузаранд. Масалан, мо устодони зиёде дорем, ки қисмати назариявиро хеле хуб мегузаранд, устодони калонсолон, лекин боз ҷавононе дар кор ҳастанд, ки имрӯз аз журналистикаи амалӣ дарс диҳанд. Имрӯз хуб омода нашудани журналистони ҷавонро дар соҳа аз норасоии устодони бахшҳои журналистика медонанд, ки дар онҳо омӯзгорони ғайрикасбӣ ва рӯзноманигорони ҷавон дарс мегӯянд. Аз нуги қалам мо нон мехӯрем. Ман бисёр мехостам, ки имрӯз дар донишгоҳ ва махсус факултаи журналистика беҳтарин мутахассисон аз хориҷ ҷалб карда шаванд барои сатҳи тафаккуру навишти журналистикаро баланд бардоштан. Ва дар факултет, мутаассифона, барҳақ гуфте, имрӯз мутахассисони ҳирфаӣ намерасанд ва албатта, ки ин зарараш ба журналистикаи имрӯз мерасад. Албатта, то қадри имкон имрӯз шароитҳое, ки фароҳам омадааст, чӣ дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва дар маҷмӯъ дар донишгоҳҳои худи олии хуб кишварамон, имконияти хуб мутахассиси хуб дар соҳаи худ омода шуданро доранд донишҷӯён. Вале мутаассифона, беаҳамиятии онҳо, яъне боз баъзе омилҳои дигаре ҳастанд, ки ба ин чиз таъсир мерасонанд, яъне пеш аз ҳама хоҳиш надоштани онҳоро нишон медиҳад. Ман борҳо гуфтаам ва боз ҳам бар назарам, ки дар Тоҷикистон ҳамагӣ бояд як факултети журналистика бошад ва он ҳам дар Донишгоҳи миллӣ, ки дар он ҷо воқеан ҳам муаллимони соҳибтахассус, соҳибкасб ва собиқадор дарс мегӯянд. Агар мо як факултет ташкил кунем, таъсис диҳем ва он ҳам имтиҳонҳо дар ин факултет бояд бидуни Маркази миллии тестӣ гузаранд. Чунки журналистика ин илҳом аст, ин навишт аст. Ман борҳо мегӯям, агар Эйнштейнро ҳозир биёред, мисли ман ё як коргари ман мақола навишта наметавонад. Чунки илҳом дигар аст, журналистика дигар аст, касбият дигар аст ва саводу дониш дигар. Бигзор дар мо ҳазор ҳазор журналист набарояд, бигзор дар як сол 40-50 журналист барояд, аммо журналист барояд. Ба мо дар журналистика сифат лозим, на сарҳисоб. Рушду пешрафти рӯзномаро бидуни рӯзноманигорони соҳибтахассусу соҳибтаҷриба тасаввур кардан ғайриимкон аст, зеро бо набудани чунин журналистон дар соҳа матлабҳои ба нашр мерасанд, ки кам ба онҳо таваҷҷӯҳ карда мешавад. Аз ин лиҳоз бояд матолиби рӯзномаҳо вобаста ба завқу салиқаи мардум навишта шаванд, то ки сафи рӯзномахонҳо афзун гардад. Ин маънои онро надорад, ки яъне тамоми матлабе, ки дар нашрияҳо рӯи чоп меоянд, хондани боб нест гӯем. Ҳар як рӯзнома аудиторияи худашро дорад, ҳар як нашрия метавонад, ки як қишри муайяни ҷомеаро ҷалб созад. Дар мавриди касбияту маҳоратам ин боз аз дигар паҳлӯ бояд баҳо гузошт, баҳо дод, ки сатҳи маърифати худи аудитория дар кадом дараҷа қарор дорад. Аудитория, ки худ завқ надорад, таб надорад, ҳарчанд ки мо таблиғ намоем, ташвиқам намоем, ман гумон мекунам, ки то агар майли аудитория набошад, ин чиз душвор аст. Тасаввур кунед, ки ҷомеа, ки ҷаҳолат дорад, дар ғафлат аст, дарк намекунад, барои ӯ сухани волои як адиб, як публитсист, як журналист то кадом андоза таъсир бахшида метавонад. Бинандаи арҷманд, ҳоло биёед дар ҳамин замина як саҳнае аз назарсанҷии моро бо ҳам тамошо мекунем, сипас барномаро идома медиҳем. Ака, рӯзнома намехарем? Салом алейкум. Апа, рӯзнома намегирем? Рӯзномаи хуб дорем. О, ҳаст, будагис. Намегирем? Ака, рӯзнома намегирем? Рӯзнома намегирем? Рӯзномаи хуба. Рӯзнома намехарем? 3 сомон. Чанд сум дорӣ? Мешавад ти, апа, раҳмат. Муҳим ки мехоҳам. Кадом ака мавзӯш маъқул шуд, оле дидӣ? Кадом мавзӯш маъқул шуд? Найрангҳои зани дуюм. Саломат бошед. Барори кор, апаҷон. Муваффақ бошед. Ака, рӯзнома намегирем? Ака, рӯзнома намегирӣ? Рӯзномаи муҳиме кадомша мехарӣ? О, рӯзнома. Салом алейкум. Ака, рӯзнома намехарӣ? Салом алейкум. Духтар, рӯзнома намехарӣ? Салом алейкум. Ака, рӯзнома намехарӣ? Салом алейкум. Ака, рӯзнома намегирӣ? Акаш намегирӣ рӯзнома? Салом алейкум. Ака, рӯзнома намегирӣ? Мехони ягон та? Не, бихун, ака. Оли бейс. Оли гӯш кун. Не, бе чи чи метима дохи найра ма сканвор дора, ака. Ҳақалан ҳам сканворша кор кун. Ина пушт шида. Ба ҳазур. Барори кор, акаҷон, зинда бошӣ. Ака, рӯзнома намехарӣ? Ака, рӯзнома. Салом алейкум. Ака, рӯзнома намегирӣ? Ака, рӯзномаҳои хуб дорем, намехарӣ? Саломат бошӣ. Рӯзнома намехарӣ? Рӯзнома намегирӣ, ака? Ака, рӯзнома намехарӣ? Апаҷон, рӯзнома намехарӣ? Рӯзнома намехарӣ? Апа, рӯзнома намехарӣ? Намехарӣ рӯзнома? Бачаҳо, рӯзнома намехарӣ? Сис. Чӣ мекунӣ? Намегирӣ? Баъзе чизое ҳаст, ки дар интернет нест, охи. Намегирӣ? 3 сомон. О, тамоми намуди рӯзномаро дорем, акаҷон. Ина як тамошо кунем. Марҳамат. Саломат бошед. Бачаҳо, рӯзнома намегирен? Намехарем? Ина ака, Пул ки надошта бошӣ, ёраб хун. Гап нест, 1000 рамад пеш рамад кардӣ, хар кардӣ. Саломат бошӣ. Мо ки медоштем, ба худ мехаридем. Чӣ гап не, гап дар ки оз якам ҳам чӣ қадар ҳамҷа гаштаистам, мегӯм рӯзнома фурӯшам, мардум намехарад. Ҳама нами дигар дар телефону, дар интернету чӣ бехи бошад? Телефон бовар кунам, дигар ҳам ҷазир бошида. Ман завқ дорам, ту сум надорам. Қабул ака, барои ҳам завқ доштан мо парка кунем, ду тараф бихонем шумо. Ака, рӯзнома намехарем? Бинандаи арҷуманд, ҳамон гунае ки шумо мушоҳидат кардед, муддати 50 дақиқае ки мо дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе ба фурӯхтани рӯзнома машғул шудем, ҳамагӣ аз миёни беш аз 30 рӯзномае ки дар дасти мо буд, танҳо як рӯзнома фурӯхта тавонистему халос. Пас худ қазоват кунед, ки мардум то куҷо ба рӯзномаву рӯзномахонӣ таваҷҷӯҳ дорад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки имрӯз хонандагони рӯзномаву маҷалла ба ду гурӯҳ тақсим шуданд, яъне қишри ҷавону калонсол. Ин нуқтаро рӯзномафурӯшон низ зимни наворбардорӣ ба мо тасдиқ карданд, ки бештари муштариёни онҳо калонсолон мебошанд. Апай, чанд сомона? 4 сомон. Хуб, апай, имрӯз савдо чӣ хел? Мардум рӯзнома мехаранд? Камтар шудагӣ, ба назари ман. Чун фурӯшандаи маҷаллаи рӯзнома камтар шуд. Солҳои пеш чӣ хел буд? Солҳои пешаш нағз буд. Масалан, дар рӯз чандта рӯзнома савдо мекардем тахмин? Як рӯз тахмин ман 50-60 та рӯзнома савдо мекардам. Ҳозир ман 20-та 30-та дар рӯз савдо намекунам. Бештар ҳамон харидорои рӯзномаи шумо, апа, кадом қишри ҷомеаанд? Калонсолонанд манзурам ё ки масалан ҷавоно ҳастанд, наврасон, чӣ гуна аст масалан? Албатта калонсолон мегиранд. Ҷавоно чӣ? Ҷавоно ҳасту камаш. Хеле ки калонсолон зиёдтар харидор ҳастанд, ҷавоно камтар. Ҷавонон таваҷҷӯҳ ба интернету телефону бозиҳои компютеру доранд. Калонсола албатта барои вай мекунанд. Масалан, асоси сабаби ҳамира шумо камхариша дар чӣ мебинем бештар? Камхариш ҳозир хай шароити ҳозира ба хай ҳамун калонсола мехоҳанд барои хондан, шароит надоранд барои харидан. Ҷавонон доранд, намехонанд. Масалан, бештар ба интернет гуфти рӯ овардагиам, масалан телефон. Дар рӯзнома вақте ки хабарро ки аз байн бурданд, аллакай чиз мемонад, мақолаҳои калонҳаҷми таҳлилӣ мемонанд. Киҳо мехонанд мақолаҳои калонҳаҷми таҳлилӣ? Маълум аст, ки ҷавонон намехонанд ин чиза. Нафароне мехонанд, ки калонсол ҳастанд, ҳамоно мутолиа мекунанд. Агар як сабаби он маҳз ҳамин чиз бошад, сабаби дигари он ҳам барои насли калонсоле, ки имрӯз албатта рӯзнома мехонанд, лекин хеле вай ҳастанд. Аҳён аҳён ба назар мерасад, чунки иллати онро ман дар маводе, ки дар худи нашрияҳо рӯи чоп меоянд, дар он мебинам. Пурра инкор карда наметавонем, ки ҷавонони мо билкул аз матбуот дур мебошанд, аммо дар муқоиса ҷои инкор нест, ҷои пӯшида нест, ки ба чанд даҳ сола қабл имрӯз насли ҷавон хеле ва хеле дар фосила қарор гирифт аз мутолиа. Сабабаш бозам ҳамон ҷиҳат, ки интернет ин як ихтирои ахирини инсоният аст, ки хеле ва хеле дастоварди бузург ҳам мебошад. Тамоми маълумот, тамоми хазинае, ки дар интернет ҳаст, имрӯз як андоза мардумро, оммаро аз он китобу рӯзномаву маҷаллаҳое, ки манбаи аслии маълумоти дониш буд, дур сохт. Пажӯҳишҳо нишон доданд, ки пешрафти технология, хусусан шабакаҳои иҷтимоӣ, то андозаи ҷавононро аз хондан дур кардааст. Азбаски бештари рӯзномаҳои кишвар ҳафтаномаанд, фаврияти хабаррасонии худро аз даст медиҳанд ва ё додаанд. Оё дар ҳақиқат интернет метавонад ҷойгузини маҷаллаву рӯзнома бошад? Агар чунин аст, пас сарнавишти рӯзномаҳо чӣ мешавад? Роҳандозии интернет бо шумули шабакаҳои иҷтимоӣ тавонист, ки дар майдони рақобат бо дигар василаҳои ахбор хеле домани густурда пайдо кунад ва аз мутолиа дур гаштани аудитория ё ин ки омма яке аз иллатҳои он ба ҳамин марбут аст, ки имрӯз омма бештар ба иттилоот, маълумот, матолиби шабакаи иҷтимоӣ такя мекунад. Нуқтаи дигарро низ бояд ба инобат гирифт, ки ин албатта рақобат аст. Мо наметавонем ҳама чизро ба души интернет бор созем, ки интернет омаду ғолиб баромад ё ин ки ба таври техникӣ Механикӣ ҳама ин ҷоро гирифт. Ва вақте ки мо ишора аз рақобат менамоем, дар ҷамъияти пешрафтаи имрӯзаи ҷаҳонӣ рӯзномаҳо фаъол мебошанд ва дар фазои иттилоотӣ як ҷузъ ё қишри асосиро ташкил медиҳанд. Рӯзномаҳое ҳастанд дар ҷаҳон, ки дар як рӯз 2 маротиба чоп мешаванд, рӯзномаҳое то 3 маротиба чоп мешаванд ва барои дар ин сабқат, дар ин рақобат ғолиб омадан хонандаи худро аз даст намедиҳанд. Шабакаҳои иҷтимоӣ ва шабакаҳои саргармсози кӯтоҳ муддати наворҳову дигару дигар дигар, бавижа Фейсбуку ҳамин Твиттеру Ватсапу дигару дигар мардумро бо мобил машғул медоранд бештар ва ин раванде ҳаст, ки аз он ҷои гурез нест. Имрӯз рӯзнома дар масъалаи хабарро саривақт расондани сариятро нисбат ба интернет аз даст додааст. Мо бояд ина иқрор шавем. Албатта, фикру тахминҳо, пешгӯиҳо зиёданд, ки чанд даҳсолаи дигар ҳамагӣ матбуот умр дорад, аммо ин ба он маънист, ки шояд коғаз аз байн равад ва дар шакли электронӣ ҳам рӯзнома арзи ҳастӣ намояд, ки аллакай мо намунаҳои зиёди онро дида метавонем. Танҳо ташвишовар, як андоза изтироб ва нигаронкунанда барои тамоми аҳли ҷомеаи башарӣ он аст, ки вақте насли ҷавон дар ҳақиқат аз мутолиа дур мешавад, ин косташавии фазои маънавии ҷомеа мебошад. Боиси мутаассифона аст, боиси таассуф ҳам аст, ки имрӯз ҷавонони бисёр аз ҷавонони мо дур аз хондани рӯзномаву маҷаллаҳо ва газетаҳо шуданд. Ин сабабгори аслии ин шуда метавон ҳамун телефонҳои мобилӣ, ҳамун технологияҳое, ки муҷаҳҳаз ҳастанд бо интернет, яъне аз шабакаҳои иҷтимоӣ васеътар истифода мебаранд ва ин метавонад, ки боиси ҳамун кам шудани мафкураи зеҳнӣ ҳамун ҷавонон оварда расонад. Мушоҳидаҳои чанд соли охир нишон медиҳад, ки на танҳо нашрияҳоро дар шакли хуб версияи электронии онҳоро мутолиа кунанд, балки талош менамоянд ҳатто китобҳоро ҳам дар ҳамин шакл мутолиа намоянд, ки баъзан, масалан, бинед, нигаронкунанда аст, ки баъзе аз толорҳои китобхона мегӯянд, кам одам ҳаст. Инам ба иллати ҳамин чиз аст, ман фикр мекунам. Шояд яке аз сабабҳои ҷалби мардум, махсус ҷавонон, ба матбуот ин бештар намудани дуконҳои рӯзномафурӯшӣ дар пойтахт бошад, зеро имрӯз қариб ки дуконҳои рӯзномафурӯшӣ аз байн рафтааст. Аз сари нав барқарор кардани анамун дуконҳои рӯзномафурӯшӣ, ки ин барои мардум чун обу ҳаво зарур аст. Мо дорем, дар чанд ҷое ҳаст, ки дар ҳамун роҳҳои зеризаминии чанд нуқтаи шаҳр, вале ин хеле кам аст, хеле кам аст. Агар аз сари нав ана ҳамин дуконҳои рӯзномафурӯшӣ барқарор шаванд, бовар кунед, ин як такон мешавад барои хонанда. Дар умум метавон хулоса кард, ки то замоне дар рӯзномаву ҳафтанома матолиби дархӯри мардум ва ҷолибро нашр накунанд, хонанда ҳам шояд ба он таваҷҷӯҳ накунад, зеро имрӯз сомонаҳои иҷтимоӣ то андозаи вазифаи хабаррасониро иҷро мекунад, ки ҳафтаномаҳо наметавонанд бо он рақобат кунанд. Бо умеди фардои нек ва нашри матолиби хондани бобу баррасии хабарҳои наву тоза ва таваҷҷӯҳи мутолиаи зиёди рӯзномаву маҷалла, ин ҷо мерасем ба поёни барнома. Хайр, то барномаи дигар хобу хуш бимонед.